ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 21 декабри соли 2025 сол навори хонаҳои арзон дар канали Саудо ТВ пешниҳодтон мешавад. Тамошо кунед. баъдан дӯстон барои реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офис чизе ки барои эълон дорен дар WhatsApp рӯй кунед, рекламаш карда фурӯшта мегузорем. албатта ки дар якчанд ютуб каналҳо, дар TikTok, Instagram, Telegram, Somontaji, Adnaklassik ва дигар сайтҳо сторису падилиса мешавад. ҳаракат мекунем ки дар ҳамин кӯтоҳтарин муддат савдо карда будем. мардум ба хотири харид кардани хона моро тамошо мекунанд. лайкҳоро гузоред, дар канал подписатсия кунед, навора шурӯъ мекунем. сабр карда видеоро хушрӯ тамошо кунед. оиди ҳар як хона маълумот метем. ҳамроҳи соҳибхона маъқул бошад, занг зада чақчақ карда бигиред. навора шурӯъ мекунем. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед. анҷа силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москваский област кор мекунем, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат, пряма Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеъ Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯ. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. бародарои муҳтарам, мегзарем ба якумин хонаи наздиҳавлигӣ. шахсиятҳое ки аз шаҳри Кулубу хонаи наздиҳавлигӣ арзон кофтен, пас қабулш кунед. хона дорои 3 сотих замин, дорои 2 ҳуҷра дар шаҳри Кулуб дар маҳаллаи Раҳимзода қарор дорад. ценаи хона 175 000 сомон муомила дорад. 175 савдо мешавад. ватсапшон рӯи экрани шумо. шаҳри Кулуб, маҳаллаи Раҳимзода, бари хуб чӣ меган, Жирпром меган, Газпром меган, хулоса бари Жирпром гуфтанд. духонага бо баняву кухни, дар берун боз як кухни нопура ҳам дора, ҳавзи об дора, 3 сотих замин дора, зиёд ҳам кадаш, мене ки зиёдтара кардеда. хулоса занг занем бачаҳои азиз, 175 000 боз муомила дора. дӯстони азиз, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯши наздиҳавлигӣ. боз хонаи фурӯши наздиҳавлигӣ ҳастае ки дорои 4 ҳуҷраҳай, масоҳати 5 сотих замин. анаи хона дӯстон дар маҳаллаи Раҳимзодаи шаҳри Кулуб аишам. 265 000 сум нарх дар шаҳри Кулуб, маҳаллаи Раҳимзода, назди Жипром будааст бачаҳо. назди Жипром, қариби роҳи калон. 5 сотих замин, 4 дар хона, ҳаммом дар берун, ҳоҷатхона, аловхона ва анҷомхона дорад. 2 намуди об ҳастай. одамое ки хоҳишманден, серьёзни харидорен, ҳамун нафарот дар рақамҳои WhatsApp ахири 37 занг бизанед. аз думи канали мо Саудо ТВ иншоалло боз савдотон мекунад. 265 муомила карда мешавад. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯши наздиҳавлигӣ. хонаи фурӯши наздиҳавлигӣ навбатӣ ҳастае ки дорои 4 сотих замин ва 2 ҳуҷра, ноҳияи Фархор, Шаҳрак, кӯчаи Умари Хаёмда қарор дорад. 240 000 меган, муомила мешавад. рақамҳои ахираш 16 16 16 WhatsApp да пайвастай. аз думи канали мо занг занед. кӯчаи Умари Хаём, духонага, бания дарунда, качайкай дора. хуб ҷои аз ҷои дар мега хонаду тақсим мешавад.
ремонт кардагӣ ҳастай бача азиз, хай десин кадомула чихелай занг занед 240 та мега я чинимчи муомилатон мекунам. Нафаре ки аз Фархор хонаи арзон кофтесен 4 соти хат 2 хонага муомилаи сӯзам карда мешавад. Ремонтошам баден хушроа кардагӣ барои зиндагӣ кардан таппа тайёра бача азиз. инами пишти хона. дӯстон мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 78 метри квадратӣ, 3 ҳуҷрага, 8 этаж, якум микрорайони шаҳри Турсунзода, Регарда қарор дорад. 225,078 метри квадратӣ, 3 хонага даҷе аида калона мешавад. Срочно арзон кардем ки савдора ва сум дар кор камбуд ҳал шава. Лифт дора. хоб мумкин ай ки бигирен ремонта сар кунен наздики Кохинур, назди Садик, мактаб, масҷид, бозор ва дигаро. 3 ҳуҷрагаи 78 квадрат, 8 этажда, якум маҳалла, микрорайони шаҳри Турсунзода, Регари пешина. хона дар ҳамин ҳолат савдо мешавад. 225 та я чинимчи савдо мешавад. фақат нафаре ки аз шаҳри Турсунзода Регар хона харастин квартира дар кора, ҳамин хонара тавсиятон метавонем занг зад чахчах карда бигиренеш. сон азиз мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира, якум этажда, масоҳатиш 50 метри квадратӣ, кӯчаи Истиқлол 69, шаҳри Гулистон, Бустон, Қайроқум. 300,000 сомон арзиш, 50 метри квадратӣ, духонагаи калони хушзамонавӣ, ремонтошон фасон, 300 та я чинимчи савдо мешавад. Срочно 2 хонага квартира бо ремонти замонавӣ. бачаҳои азиз, дар видео лайкора гузорен, дар канал обуна шавед, подписатсия кунен, хонаҳотона, заминотона, квартираҳотона видеонавор карои кунен. чем сурат видео хубай. агар видео набоша хай зурат рой кунен. адресоша пранависе рой кунен, рекламаш карда фурӯшда мегузорем. дар таги комментария силкаи телеграм канале бачаҳо наворо бо сифати баланд, качес ва баланд қати мегузоремш. нафаре ки аз ютуб тамошо кана метавонен, ина марамат телеграм гузарен, тамошо кунен, маъқултон баша. ҳар як видео пай дар пай гузошта мешавад. дӯстон азиз, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. доми 6 этажа, як ҳуҷрага квартира дар 5 этаж, масоҳатиш 40 метри квадратӣ бача азиз, якум микрорайон, шаҳри Турсунзода, Регари пешина. ишам дар Регар қарор дорад. 235,000 сомон нархаш. бачакҳое ки аз Регар квартира арзон гуфтесен, ина марҳамат қабулш кунед. 235 та як хонагаи калони хушу замонавӣ. телефон экраш ахириш 4224 занг зарен. срочно. хоб 5 этаж, як хонага. евроремонт кардагӣ, спални ҳаст, гарнитур дора, кухни гарнитур хулоса дора, наздики мактаб, наздики Садик, наздики ресторани Чакра. хулоса бениҳоят ҷош мега ҷои хубай бача азиз. ин тарафо мақсад нарх намо гарани қиматай, асоби ки ҷош ҷои зурай ободай ҳама чӣ дора. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира дар Соколни этаж, 2 ҳуҷрага 42 квадрат, дар повороти Ленинград, гардиши Ленинград, шаҳри Шамил, ноҳиёрудакӣ, 235,000 сум, 42 метри квадратӣ, духонага дар гардиши Ленинград, Соколни этаж. иҷозати ремонт ҳастай, фавран фурӯхта мешавад. 235 та боз я чинимчи савдо мекунад. нафаре ки аз ҳамин территория хонаи арзон, шароитотон сустай барои харид кардан хона, 235 та бо арзонтон мекунад. занг зад пурсон шед. ва дӯстон мегзарем ба ҳаштумин хонаи наздиҳавлигии фурӯшӣ. шахсиятое ки аз ноҳияи восеъ хонаи наздиҳавлигӣ арзон кофтен, пас қабулш кунед. 3 ҳуҷрага квартира, 4 этаж, ноҳияи восеъ, 350,000 сомон нархаш. телефон рӯи экрани шумо, занг зад пурсон шед. хона дар восеъ
кӯчаи ҷомӣ қарор дорад. Масоҳат 4 сотих 3 дар хона бо як калиддор, як хонаш ремонт кардагӣ, дару тиреза дора, гирди хона маҳкам кардагӣ, бо дарвозаи калон часпондагӣ, гирдаш бо семблок маҳкам кардагӣ, як хона дора ремонт кардагӣ, дуюм сеюм хона дар ҳолати пад шпаклёвка тайёр кардагӣ. Бачаҳо азиз, хуб боз далчи маълумот тариқи рақамҳои дастии ахириш 49 43 аз номи Сауду ТВ муроҷиат карда метавонем. Бачаҳо азиз, лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунен. чизе ки дорен дар WhatsApp дар аввал дар охири видео монагай роҳи кине рекламаш карда фурӯшта мегузорем. ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда кортона ҳал кунем. дӯстони азиз, мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар сеюм этаж ки масоҳати 30 метри квадратиро ташкил метиҳад. ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе дар Гипразем қарор дорад. бачаҳо азиз, 395,000 сомон арзиш як хонагаи фурӯшӣ дар открити лесница. хонаи калонаш мегӯяд дар Гипразем городок ремонтиш беҳтарин, бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. аз лаби роҳи калон ҳама намуди транспорт мегзарад. ҷош ҷои беҳтаринай. хона тайёр кардагӣ медрои зиндагӣ мекунӣ, бисёр арзон намешавад. беҳуда нороҳат накунен. WhatsApp ҳамин рақамҳои ахириш 0063 пайвастай. маълумоти бештар бо рақамҳои WhatsApp дастӣ рӯи экрани шумо. 395,000 сомон, 30 метри квадратӣ. далши маълумот занг зада бигирем. бачаҳо азиз, ва дӯстон мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар 9-ум ошиёна, масоҳати 42 метри квадратӣ. Кривой, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, Қурғонтепа, 330,000 нарх. ассалому алайкум мардум. духонагаи фурӯшӣ дар 9-ум этаж, доми 10 этажа, лифт дора, қолим, парда, термикс ва кухни гарнитур подключ даромада зиндагӣ мекунед. мардум дар ҳамин дом аллакай истиқомат карда зиндагӣ доранд. марҳамат, харидори серьёзни занг задем. 42 квадрат, 330,000 сомонӣ. далши маълумот занг зада пурсанд шумо. дӯстони азиз, ирӯза навор ҷамъбасти чизе ки ёфтем, роҳӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳаракат карда навор кардем. ана бо далчи дар WhatsApp чизе боша роҳӣ кунем, реклама карда фурӯшта мегузорем. лайкора гузорен, дар канали Сауду ТВ подписатсия кунен. телеграм канал силкаш дар комментария. хонаҳоро бо сифати баланд мегузорем. гузарен, дару ҷамъ тамошо кунед. зиндаву сарбаланд бошед.